дар шаҳри Гулистон даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, ки ҳамасола таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад, оғоз шуд. зимни баргузории даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст таъкид гардид, ки озмун давоми 7 сол мешавад, ки дар ҷумҳурӣ бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ ва дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ходимони илмию адабии муассисаҳои илмиву эҷодӣ, фарҳангу санъат, калонсолон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолӣ дар сатҳи баланд баргузор мегардад. қайд гардид, ки давоми 7 соли баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, 8 нафар иштирокчиёни озмун аз шаҳри Гулистон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. طی 2 سال می شود که در این آزمون اشتراک می ورزم. امسال با تیاری جدی آمدم و هدف این است که در دور جمهوریوی آزمون اشتراک فعالانه نمایم. با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، طی 8 سال می شود که آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است در سطح و شرایط بسیار هم مساعد و با یک طرز نمونوی برگزار گردیده ایستاده است. баргузории озмуни мазкур давоми 7 сол нишон дод, ки ҳамасола иштирокчиёни он афзоиш ёфта, дилбастагии сокинон хосан насли наврасу ҷавонро ба китобхонӣ қавитар намуда, шумораи хонандагони китобхон дар ҷумҳурӣ афзоиш меёбад. дар даври якуми озмун, ки дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Гулистон баргузор гардид, беш аз 2500 нафар дӯстдорони каломи баде иштирок намуда, 300 нафар беҳтаринҳо ба даври шаҳрии озмун роҳхат гирифтанд. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз 4 давр иборат буда. он аввал дар сатҳи мактабҳо ва муассисаҳои таълимӣ баргузор шуда, баъдан дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо ва вилоят гузаронида мешавад. беҳтаринҳо ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳ ёфта, ҷоизадорони имсолаи озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст муайян карда хоҳад шуд. من سال 2022 در آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است از نامیناسیون ادبیات معاصر اشتراک کرده تا دوره جمهوریوی رفته غالب جای سیوم گردیدم و بعد از 3 سال باز من در نامیناسیون ادبیات بچگانه اشتراک کرده ایستاده ام. ما در این آزمون ها دانش و ملکه خود را باید بسنجیم. озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст аз рӯи 4 номинатсия: адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон гузаронида мешавад. ҳадафи асосии баргузории озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардонидани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа мебошад. Я уже второй год участвую в этом конкурсе «Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст» номинации «Ҷаҳон». Я для выступления выучила 1100 строчек стихов, прочитала 30 книг, 70 сказок и рассказов. мутолиаи пайвастаи китоб тафаккур, зеҳн, фаҳмиш ва қобилияти сухандониву суханронии шахсро сайқал медиҳад. ҳамзамон доираи андешаву ҷаҳонбинии инсонро васеъ намуда, фонди луғавиро бой гардонида таҳкурсии донишомӯзиро мустаҳкам менамояд. ташкил ва гузарондани озмуни мазкур дар шароити имрӯза ва пешрафти илму технология муҳим ва сари вақтӣ буда, шароити мусоид фароҳам меорад, ки дар баробари насли наврас ва ҷавон дигар қишри ҷомеа низ ба китобхонӣ рӯ оварда, ҷаҳонбинии хешро васеъ намуда ва ҳамзамон аз таъриху тамаддуни миллати тоҷик баҳравар гарданд.